мақтаи чанд рӯз аст дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори муҳоҷирони тоҷик мечархад, ки бо автобус ба Русия расипоранд, аммо дар даштҳои Қазоқистон дармонданд. Муҳоҷирон бо нашри сабту наворҳо аз масъулон кӯмак хостанд, чун бинобар вайрон шудани автобус 3 шабона рӯз гуруснагиву бехобӣ мекашанд. Азбаски сафар бо нақлиёти заминӣ ба Русия арзон аст, садҳо муҳоҷири тоҷик аввал аз Хуҷанд ба Қирғизистон мераванд ва сипас роҳашонро идома медиҳанд. Пештар аз ин ҳам чандин бор автобусҳо, ки ҳомили муҳоҷирони узбек буданд, дар ҳудуди кишварҳои Қазоқистон ё оташ гирифтанд, ё вайрон шуданд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро таҳлил дорад ва ҳоло бо мо мепайвандад. Абдулло, салом. Оё мақомоти Тоҷикистон ба имдодхоҳии муҳоҷирон вокунише нишон медиҳанд? вазорати нақлиёт масъули танзими мусофиркашонӣ дар Тоҷикистон мегӯяд, он автобусҳое ки муҳоҷиронро ба Русия мебаранд аслан ғайриқонунӣ фаъолият доранд, чунки аз ин вазорат барои ин кор литсензия нагирифтанд. Ба гуфтаи масъулони вазорат, соҳибкорони алоҳида автобусҳои кӯҳнаю фарсударо аз Қазоқистону Қирғизистон киро карда ба муҳоҷиркашонӣ машғуланд. Аммо ба гуфтаи масъулон ин автобусҳо на ба меъёрҳои беҳдоштӣ ва на бехатарӣ ҷавобгӯ нестанд. Ин аст ки автобусҳо дар роҳ зуд вайрон мешаванд ва муҳоҷирон рӯзҳо дар даштҳои калону беодами Қазоқистон сарсон мемонанд. Бар илова соҳибкорон барои сарфаи маблағ як ронандаро киро мекунанд, ки дар чунин масофаи дароз онҳо хаста шуда ногузир хоб мераванд ва тӯли сафари муҳоҷирон дарозу машаққаташон зиёд мешавад. Аммо Абдулло, мақомоти Тоҷикистон оё дар ин робита ягон чора андештанӣ ҳастанд? То ки ин машаққати муҳоҷирон давом мекунад? бале Шаҳло, тавре масъулони вазорати нақлиёти Тоҷикистон гуфтанд, ин вазорат ният дорад ширкати Asian Express-ро барои мусофиркашонӣ аз Душанбеву Хуҷанд ба шаҳрҳои Русия ҷалб кунад. Чун ба гуфтаи мақомот ин ширкат автобусҳои навини мусофиркашониро дар ихтиёр дорад, ки барои мусофиркашонӣ қулай аст. Мақомот мегӯянд, ин ширкат муҷаввизи корӣ ҳам дорад ва ба ҳамаи талаботи мусофиркашонӣ аз ҷумла дуронанда, роҳбалад ва ҳам имкони хӯрокгаркуниро дар салонҳояш дорад. Хуб, аммо дар нисбати ширкатҳое ки муҳоҷиронро сарсон карданд, оё чораи андешта мешавад? бале Шаҳло, нахуст ин ки ба ҳаракат дар омадани автобусҳои Asian Express мусофиркашонии автобусҳои белитсензаро вазорати нақлиёт манъ мекунад. Дуввум, вазорат мегӯяд то ба ҳол соҳибкорони алоҳида ба ин кор машғул ҳастанд ва чун автобусҳо аз Қазоқистонанд, ба ҷавобгарӣ кашонидани онҳо барои мақомоти тоҷик душвор аст. Аммо ин вазорат мегӯяд равои ин гуна автобусҳоро минбаъд аз шаҳрҳои Тоҷикистон манъ мекунад ва ҳамчунон аз муҳоҷирон низ даъват мекунад, ки ба ин гуна автобусҳои беному ширкат ва литсензия савор нашаванд ва саломатии худро ба хатар нагузоранд. Ташаккур Абдулло, умедворам ки муҳоҷирони тоҷик ин машваратро ҳатман дар ёд мегиранд.